салом алейкум мардуми шарифдориксон, умедворам хуб ҳастед. Мехостам як 2 минута мине хаман гап занам именно барои Муҳаммад Иқбол Садирдин. Иклом дига намедона чӣ хел мардуми ғариби тоҷика фаҳм кунад. Карта монда наметона, карта дорад, но Исоқов Айюб дар байни 24 соат маҳкам мекунад карташа. Падар модарони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Муҳаммад Иқбол Садирдин Верховный суди Российской Федерации терроризм эълон кардааст. Имрӯз пага пешакӣ гап мезанам. МВД Российской Федерации Иқбола роз намедиҳад. Иқбол ғалтидагӣ нест, як роҳи пулкоркунӣ аст. Падар модарони азиз, фарзандотон тарбия кунед. ай пишти ихел динфурӯш, ай пишти ихел миллатфурӯш пишти панҷара нараванд. фикр кунед, падар модарони азиз, ҳамон вақте ки Верховный суди Российской Федерация ёра террорист эълон кард, баъд ё карта мондан аз мардуми ғариби ки дар территорияи Российской Федерация ҳастанд пул талаб кард. Иқбол гуфтагӣ аст ки ман ояндаи ҷавонҳоро намехоҳам. фикр кардан дар кор аст. барои чӣ вақте ки Российская Федерация именно Муҳаммад Иқбол Садирдинро Сен Ашура террорист эълон карда набуданд, барои чӣ карта намемонда? шумо фикр мекунед, падар модар? ҳамёра фарзандотона занг бизанед, бифаҳмонед ё душманои фарзандои шумо ҳастанд. Падар модарони азиз, хоҳиштон мекунам, дидесен ба ҳисоби ман 1000 нафар пул гузарондагӣ аст дар соли 2025. иҷа баниса нест, иҷа хонаш нест, рӯша сиём мекунад. Иқбол дар общежитие зиндагӣ мекунад. Исоқов Айюб нема қайш кард ки дар общежитие буд ҷош кард. 3 евро меспорад дар як сутка. именно Муҳаммад Иқбол Садирдин просто дар як гостиница як видеообращение кард ки мардуми ғариби тоҷик ёрдамаш кунад. масалан ягон беақл занг мезанад, мега Иқбол ягон хизмат ба мега ки ин пули гостиницаро спорида натонистесам, ягон 10 евро, 20 евро, 50 евро ёрдам мекунед. ман кӯшиш кардам, мехостам ки карташа бигирам, маҳкам кунам ки фарзандои шумо иклонда пулрӯӣ накунанд ва пишти панҷара нараванд. но мега ки видеотона гирон кунед, ба хати ман гап занед. масалан фарзандои шумо занг мезананд, видео қатӣ, Иқбол баъд сиёмкашон мекунад. айбан як ҳафта мезгарад, баъд фарзанд занг мезанад ки камтакак проблемае, 10-15 евро рӯӣ кунед. баъд мегӯем ки надорем, баъд мега ки дар телеграма худтона мебинед. таҳдид боле таҳдид. ғулом мекунад фарзандотона. на самом деле якум сол нест ки мо зидди ин кӯрнамак гап задесем. тарбия битед фарзандотона, падар модар. як ҷаҳон ташаккур.